бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки мо дар бахши худ одатан дар бораи ширкату студияҳои маъруфу ҷасуре ки барои пайдо намудани мухлиси бештари худ рӯз ба рӯз ошкоро бо рақибони бузурги соҳа рақобат мекарданд ба шумо маълумот медодем. Аммо бояд гуфт ки дар ин миён студияҳои ғайримуқаррарӣ низ ҳастанд, студияҳое ки тамоми умр зери сарпарастии ширкатҳои бузург таъсис ёфтаанд ва ҳамчунон боқӣ мондаанд. баръакси ҳамтоёни мустақили худ ки аксарияти онҳо таърихи 10-сола ё 40-сола доранд, таърихи студияи филмофарии Screen Gems дар охири солҳои 30-юми асри гузашта оғоз ёфтааст. бояд гуфт ки дар роҳ ба сӯи экрани калон студия аз ду давраи дурахшон ки бо соҳаҳои гуногуни санъати фароғатӣ алоқаманд буданд гузашт. Аммо биёед дар бораи ҳамааш бо навбат нақл мекунем. таъсиси расмии студияи Screen Gems дар соли 1939 ҳисобида мешавад ки Columbia Pictures кинопродюсери машҳури амрикоӣ Чарлз Минсетро ба шабакаҳои худ ҷалб намуд. ҳамин тавр таҳти роҳбарии ӯ ва продюсерон Гери Кон, Ҷек Кон ва Ҷо Брент, Columbia Pictures як бахши нави аниматсионии Screen Gems-ро дар шаҳри Калвер Сити, штати Калифорнияи Америка таъсис дод ки ин ном аз шиори қадимаи студияи Gems of Screen баромадааст. мутаассифона пас аз як соли кор дар Screen Gems Минц вафот кард ва танҳо тавонист дурнамои рушди студияи навро шарҳ диҳад. пас аз тағйиротҳои гуногун дар гурӯҳ студия то соли 1946 арзи вуҷуд намуд. дар пайи сарфаҷӯӣ студия саъй дошт танҳо филмҳои тасвирии сиёҳу сафедро барорад ва ин бошад студияро ба қафо кашид. рақибон хеле пеш рафтанд ва бори аввал фаъолияти Screen Gems қатъ карда шуд. ин маҳдудияти фаъолият то соли 1948 идома ёфт. пас он дар охири солҳои 40 Columbia як шабакаи телевизионии Pioneer-ро харидорӣ намуд ва онро ҳамчун студияи кӯнааш ба ҳамагон муаррифӣ кард. бинобар ин Screen Gems аз як студияи истеҳсоли аниматсия ба як студияи шабакавии телевизион табдил ёфт. дар соли 1951 студия бо тамоми тавоноӣ васеъ мешуд, зеро аз ширкати Columbia Pictures дастгирии қариб номаҳдудро ба даст овард. Columbia Pictures то соли 1955 ҳеҷ гуна робитаи худро бо Screen Gems таблиғ намекард, гарчанде ки мунтазам лоиҳаҳои студияро маблағгузорӣ менамуд. бо вуҷуди он ки студия дар такяи Columbia Pictures чандин филмҳои маъруфро таҳия намуда тариқи шабакаҳои телевизионияш пахш карда бошад ҳам, он дар як ҷо намеистод. таҳти роҳбарии Гарри Акерман, продюсери маъруфи телевизион, Screen Gems даҳҳо серияи наву диданиро таҳия намуд ки аксари онҳо баъдтар намунаи барҷастаи филмҳои классикӣ шуданд ва унвони филмҳои мукаммалро гирифтанд. Дениси ғамдеҳ, Хирси Йога, Занам маро сеҳр кард, ин филмҳо ки ҳатто ба тамошобини имрӯза маълуманд, дар миёнаҳои асри гузашта аз экранҳои телевизион сарчашма мегирифтанд. маъруфияти студия метавонист рушд кунад ва пеш равад агар он дар пайи як қатор навсозиҳои молиявӣ дар ширкати волидайнӣ аз ҷониби роҳбарони ширкати Columbia Pictures дар соли 1974 ба Columbia Pictures Television тағйири ном намекард. студияи Screen Gems то андозаи фаромӯшшуда маротибаи сеюм аз бойгонии торики Columbia дар соли 1999 аз нав эҳьё шуд. ин дафъа номи Screen Gems ба яке аз шӯъбаҳои пурраю алоҳидаи истеҳсолии ин ширкати бузург дода шуд. коллексияи Columbia Pictures таҳти сарпарастии ширкатҳои бузурги ҷопонии Sony Entertainment ва Sony Corporation то он замон аллакай 3 ширкати истеҳсоли филмҳоро дар бар мегирифт ки дар соҳаҳои гуногун фаъолият мекарданд. Sony Pictures Classic, D-Station Films, 3 Star Pictures ва Triumph Films. Screen Gems бояд он лоиҳаҳоеро ба дӯш мегирифт ки барои ин ширкатҳои бузург номувофиқ буданд. бо вуҷуди ин ҳатто дар он ҷо низ студия ба гӯшаи фаромӯшӣ нарафт ва бо истеъдоду маҳорати баланд тамоми жанрҳои мавҷуд бударо аз драма ва трейлерҳо то таҳшат ва мазҳака омезиш дод. аввалин изҳороти равшан дар бораи мавҷудияти худ филми ҳунарии роҳ ба сӯи Арлингтон буд ки бо тасвири классикии Screen Gems фавран тамошобинонашро маҷбур сохт ки минбаъд дар бораи ӯ ҳарф зананд. дар солҳои 2000 асоси фаъолияти Screen Gems силсила филмҳои макони бадиҳо буд ки ба студия фоидаи бештар овард. аммо ин танҳо нест. дар бойгонии Screen Gems дигар шоҳкориҳои дурахшон ба монанди Бугимен, 6 деви Эмили Роуз, кор барои қурбонӣ, бародарон, гирифторшуда, ҷони азиз, савганд,
аълочии сода ва ғайрамавҷуданд, ки ба филмҳои дӯстдоштании миллионҳо тамошобин табдил ёфтанд. Дар баробари ин, студия тавонист, ки корҳои аввалинашро барои филмҳои нотамом идома диҳад. Scream James буд, ки давоми филмҳои Дунёи дигар, Кейри ва Телекинезро дубора эҳё кард. Дар оянда студия офаридани як қадор филмҳои дурахшоне чун «Моро аз бадӣ раҳо кунро» бо Эрик Бана дар нақши асосӣ, трейлери «Ҳеҷ гуна кори нек» бо Идрис Элба ва албатта қисми шашуми «Макони бадиҳо»-ро ба нақша гирифтааст. Ҳоло ояндаи студияи Scream James дурахшон менамояд. аммо тавре ки шумо аллакай фаҳмидед, таърихи студия метавонад пастиву баландиҳои зиёдеро аз сар гузаронад, ки ин бо эҳтимоли зиёд на ба сифати филмҳои истеҳсолӣ, балки ба тамоюли тиҷоратӣ дар роҳбарии Columbia Pictures вобаста аст.